Нигина дар деҳае зиндагӣ мекунад, ки танҳо як мактаб дорад ва он ҳам бошад ҳамагӣ барои 14 хонанда аст. Ин мактаб танҳо як синфхона дорад. Дар он хонандагони аз 7 то 10 сола ҳама дар як синф мехонанд. пеш аз ин кӯдакону наврасони ёси боло ва ёси поён ба мисли Нигина дар хонаи муаллимае дар деҳаи худ дарс мегирифтанд. Ин муаллима 2 сол пеш аз дунё рафт. дар посух ба ин фоҷиа сокинон маҷбур ба сохти мактаби 102 деҳаи ёс бо манобеъ ва сармояи худ шуданд. сохти ин мактаб барои бисёре аз ҷавонон хабари хуш буд, вале барои Нигина шодӣ наовард. то чора мактаби мо духтари калонин да поён мехона дуташ тамом кардаги бе мактабану то чора иёш чиам майдаки моли синф се мера на ҳама дакунин бе мактаб дамҷа гаштям азо кашидам. дар ояндамон мехоҳем ки фарзандамон соҳиби илму ҳунар шавану соҳиби касб кор шаванд, дар ояндаам мо азо накашам. баъд аз синфи 4 бачаҳои ду деҳа бояд дар маркази Ромид, ки ҳудуди 40 километр бо ёс фосила дорад, идомаи таҳсил диҳанд. мутаассифона ҳамаи хонаводаҳои ин деҳа аз имконоти лозим барои таъмини таҳсили фарзандони худ дар маркази Ромид бархурдор нестанд. ҳамлу нақли доимӣ дар ин минтақа вуҷуд надорад. Зарина Мирзоева ҳам 2 фарзанди дар синни мактаб дорад. ҳеҷ яке аз онҳо дигар ба мактаб намераванд. бачаам синфи 10 мехонад, духтарам синфи 7 мехонад, ки мактаб намехонад. ҷо нест, куҷо мепад? бачаам гӯспаҳон мекунад, духтарам хонашӣ. дар шӯъбаи маорифи шаҳри Ваҳдат таъид карданд, ки Вазорати маориф аз фаъолияти мактаби рақами 102 деҳаи ёс хабар дорад. ба гуфтаи ин ниҳод замоне ки теъдоди донишомӯзони давраи ибтидоӣ камтар аз 15 нафар бошад, дар як синф таркиб мешаванд. бинобар сабаби дар онҷа аҳоли кам буданаш як синфи 2, синфи 3, синфи 4 як комплект карда мешавад. Як комплект ине ки камнуфуз бо онҳо як муаллим, як омӯзгор дарс мегӯяд аз рӯи якним ставка, яъне ки якним воҳиди корӣ музди меҳнат мегиранд. бинобар сабаби аз 15 нафар кам шуданаш, шумораи хонанда кам буданаш, як комплект карда якним ставка. ҳоло кӯдакони ин деҳа орзуе доранд. орзу доштам ки мактаб хонам. масъулони маорифи шаҳри Ваҳдат қавл доданд дар солҳои оянда мактаби дигаре дар ин минтақаи дурдаст бисозанд.